Ассалому алейкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯям ба шабака ютуб канали мо. имрӯз ман навор кардам баҳри шумоён як сар моли очу бачи зоти шириро хостам ба фурӯш пешниҳод намоям. дар навори имрӯза як сар моли очу бачи зоти ширӣ вуҷуд дорад. ман хостам маълумоти пурашро баҳри шумоён пешкаш гардонам. инак маълумот медиҳам дар бори як сар моли очу бачи зоти ширӣ. моли пешкаш намуда тоза пароди 4 непёстер аз ферма аст. инак масъали хӯрдихӯрок саломатиш бениҳоят зур. оиди хӯрдихӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. моли пешкаш намуда нав дуюм гусолашро таваллуд кардагааст. хеле ки мебинед дар навор гусолаи дар бараш буда ғуноҷинчаи белагалов аст. дар вақташ бо буқи белагалов бордор шудааст. гусолаи дар бараш буда белагалов аст. синди соли гусолаи таваллуд кардааш 5 шабона рӯза. инак масъали миқдори шираш аз 10 то 12 литр бо шир тамин карда истодааст. хеле ки мо шумо медонем шир додани моли ҷӯшо аз хӯрду хӯрокаш бениҳоят вобастагӣ калон дорад, яъне ки аз охӯраш аст. марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер навонед навори ҷолиб баҳри подписчикон бениҳоят моли басифат нархашам дастрас, яъне ки марҳамат дӯстони азиз, ин гуна моли басифат корсош васе моли фасон ҳар рӯз ба ману шумо насиб намекунад. барои мол кардан баҳри подписчикон тавсия медиҳам дӯстони азиз, беҳтарин мол аст. беҳад моли фасон аст. пиздонҳошам беҳад бебаҳо. марҳамат дӯстони азиз, 5 шабонарӯза гусолаш. инак масъали нархномашро мегӯям баҳри подписчикон 32 000 сомон якча муомила ё ин ки дастсафка карда медиҳем. хеле моли басифат аст. бениҳоят фасон аст. касе барои мол кардан мегирад бениҳоят аз ин моли пешкаш намуда, худованд агар розӣ бошад баракат меёбад. бениҳоят чизи хуб аст. дӯстони азиз, то ин ки дер намонед 32 000 сомон ҳамагӣ. ана инро мол мегӯям дӯстони азиз. ина аз қафош аз ақибош навор кардем. ина хеле корсаш васе, ина хеле басифат, сифати аъло дараҷа. ана инро мол мегӯям дӯстони азиз. касе барои мол кардан мегирад бениҳоят баракат меёбад. марҳамат дӯстони азиз, сифат якумин дараҷа, аҳлиш якумин дараҷа. барои мол кардан баҳри подписчикон тавсия медиҳам. ина дӯстони азиз, гусолаш сиҳату саломат. ина 4 чочи обод, чочо шахила, ина ҳар чораш ҳозир ҷӯшида баҳри подписчикон пешниҳод мекунем. ина сохти синаш беҳад фасон аст. ина дӯстони азиз, каналҳои чочош ина дар вақти ҷӯшидани шир ягон хеле шаттаз намед ё ин ки хислати бад надорад. бо одам хеле аҳл аст. каналҳош бениҳоят фасон. каседа маъқул аст, дар тамос мешем. ина чор чочи овод, чочош яхела, ранге ки чинда мондаги аст дӯстон. ина дӯстони азиз, ина 4 то дандон дорад, шашумаш навбромда истодааст. дуюм гусолаш 100% мувофиқат мекунад. марҳамат дӯстони азиз, ина аз ақибош навор кардам. хеле ва хеле сифати баланд дорад. бениҳоят фасон аст. касе барои мол кардан мегирад, ина инро мол мегӯям ки хеле сифати баланд дорад. ина дӯстони азиз, ина инро сифат, ина инро мол мегӯям. бениҳоят сифат аввалин дараҷа. марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед барои мол кардан тавсия медиҳам.
ассалому алейкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯем ба шабакаи ютуб канали мо. Имрӯз ман навор кардам баҳри шумоён ду сарбуқачаи оригинал зотиро хостам ба фурӯш пешниҳод намоям. Дар навори имрӯза ду сарбуқачаи зоти оригинал вуҷуд дорад. Ман хостам бо тарзи алоҳидагӣ маълумоти пуррашро баҳри шумоён пешкаш кардам. Инак маълумот медиҳам дар бораи моли рақами якум. Моли рақами якуми пешкаш намуда тоза пароди чорни пёстир оригинал аз ферма аст. Инак масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр. Оиди хӯрди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. Синди соли буқача, синди солаш 3 моҳ аст. Марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, бениҳоят барои зот гирифтан, барои насл гирифтан беҳтарин аст. Тавсия медиҳам баҳри шумоён. Марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед. Ина дӯстони азиз, аз ақибош бо сиёнка мекунем. Ина бениҳоят ақибош ғафс корсош васеъ чиста парод аст дӯстони азиз. Инак масъалаи нархномааш баҳри шумоён пешкаш мегардам. Инак масъалаи нархномааш 10600 сомон якча муомила ё ин ки дастафка карда медиҳем дӯстони азиз. Марҳамат, то ин ки дер намонед, барои зот гирифтан беҳтарин аст. ин буқача рӯз аз рӯз вазн мегирад. номеро дар зери экран мегузорем. 98 724 37 50. Марҳамат дӯстони азиз. Инак дастафкаш то таги дар тамоми қаламрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон то хонатон дастафка карда медиҳем, то ин ки дер намонед дӯстони азиз. дӯстон, чизи зоти тоза аст. ина очаш тоза пароди чорни пёстур. марҳамат, каседа маҳқул аст, занг занед, дар тамос ҳастем. Буд маълумот дар бори моли рақами дуюм. Инак маълумот медиҳам дар бори моли рақами сеюм. Моли рақами сеюми пешкаш намуда Абердин Ангус. Инак масъалаи хӯрди хӯрок саломатиш бениҳоят зӯр. Оиди хӯрди хӯрок ва саломатиш ягон хел камбудӣ дидан намешавад. синди соли буқача 2 моҳа. марҳамат дӯстони азиз, то ин ки дер намонед, молҳои басифатро баҳри шумоён ба фурӯш пешниҳод намудем. ина бағбағаҳои гарданашро бинед. ина эм хӯрда истода аст. каседа маҳқул аст, занг занед дӯстон, дар тамос ҳастем. моли ферма аст. Абердин Ангус рӯз аз рӯз вазн мегирад. зоти гӯшти аст дӯстон, барои насл гирифтан бениҳоят чизи хуб аст. тавсия медиҳам, марҳамат, харидорӣ кунед. марҳамат дӯстони азиз, 9800 сомон якча муомила ё дастафка карда медиҳем. ина аз ақибош бинед, бениҳоят сифати баланд дорад.